намояндагони палатаи поёни парлумони тоҷикистон маҷлиси намояндагон ба нақшаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мулияи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тағйироту иловаҳо дароварданд тибқи нақшаи мазкур дар тоҷикистон фонд ба номи раҳмон таъсис дода мешавад ҳар сол ба фонди мазкур аз даромади буҷаи давлати тоҷикистон ба миқдори сфр д ду маблағ ҷудо карда мешавад ҷудошавии маблағ ба фонди мазкур пас аз ба итмом расидани салоҳиятҳои президентии раисҷумҳури ҳозира яъне то охири умраш шурӯъ мегардад иттилоъ медиҳад оҷонсии иттилоотии миллии тоҷикистон ховар ҳуқуқи тасарруфоти маблағҳои ҷудошуда ба худи раҳмон дода мешавад имсол ҳаҷми умумии буҷаи давлати тоҷикистон 25 миллиард долларро ташкил намуд ҳаҷми ҳаққи раҳмон бошад 5 миллион долларро ташкил хоҳад кард ғайр аз ин тибқи қонунгузори ҷоришуда пас аз ба итмом расидани салоҳиятҳои президентӣ раҳмон ҳуқуқи ба мардум муроҷиат намуданро монанди соҳиби салтанати мутлақ ӯҳдадор мешавад инчунин ҳуқуқӣ дар маъракаҳои муҳими давлат иштирок кардан ва дар он ҷо баромад карданро соҳиб мегардад дар маъракаҳои сатҳи давлатӣ дар маҷлиси ҳукумат ва парлумон барои раҳмон ҷойи махсус бо воситаҳои алоқаи замонавӣ ҷиҳозонидашуда таъсис дода мешавад барои корҳои иҷро кардааш дар замони ҳукмронии худ ба раҳмон масъуният кафолат дода мешавад инчунин ӯро дастгир намудан ба ҳабс гирифта кофтуков гузарондан манъ карда мешавад илова бар ин ба моликиати ӯ ва дигар мол мулке ки ба раҳмон ва наздиконаш тааллуқ дорад масъуният кафолат дода мешавад ёдрас мекунем ки дар аввалҳои соли ҷории мукофот ба номи раҳмон таъсис дода шуда буд мушоҳидон қайд мекунанд ки дар шароити ба аҳволи бад фуромадани вазъияти иқтисодию иҷтимоии мардум инчунин бинобар афзоиши норозигиҳо ва шуурнокшавии диниву сиёсии мардуми кишвар аз тарафи режим мадҳкунии шахсияти раҳмон таблиғот карда мешавад